нафари дигаре пурсидааст фарқият байни кен ва куд. салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Умедворем ки ҳар куҷое бошед тансиҳат ва доимо хушҳол бошед. хуб биёед идома медиҳем ба ҷавоб додани саволҳои шумо. нафари дигаре пурсидааст фарқият байни кен ва куд. хоб феълҳои кен ва куд феълҳои модалӣ ҳастанд. феъли кен дар замони ҳозира ва куд замони гузаштаи феъли кен мебошад. маънои феъли кен яъне тавонистан, қобилияти иҷро кардани амалеро доштан. агар кӯтоҳ карда гӯем, феъли модалӣ феълест ки дар алоҳидагӣ маънои пурра ва мафҳуми дурустеро ифода карда наметавонад. масалан, феъли модалӣ тавонистан маънояш тавонистан, аммо мо намедонем кадом амалро иҷро карда тавонистан. аз ҳамин сабаб дар алоҳидагӣ мафҳуми дурустеро ифода карда наметавонад ва он агар дар ҷумла ки ояд ҳамроҳи дигар феълҳо маънояш равшан мегардад. бисёри забономӯзон ҳангоми истифода кардани кен ва куд каме мушкилӣ мекашанд, яъне намедонанд дар кадом ҳолат кен ва дар кадом ҳолат кудро истифода баранд. гарчанде ки феъли куд замони гузаштаи феъли кен аст, аммо дар якчанд мавридҳо дар замони ҳозира истифода бурда мешавад. акнун биёед се фарқияти калони кен ва кудро барои шумо мефаҳмонем. фарқияти якум. истифодаи якуми кен ин ҳангоми гап задан дар бораи қобилият, яъне ability. барои мисол, I can play the guitar. I can play the guitar. ман гитар навохта метавонам. She can beat anyone at chess. She can beat anyone at chess. ӯ дар шахматбозӣ бар ҳама ғолиб меояд. куд бошад замони гузаштаи кен аст. мисол, I could play the guitar when I was in school. ҳангоме ки мактабхон будам, гитар навохта метавонистам. хоб, фарқияти якуми онҳо кен истифода мешавад дар замони ҳозира барои гап задан дар бораи қобилият ва куд замони гузаштаи кен буда танҳо дар замони гузашта истифода мешавад. ҳамон қобилияте ки шумо дар гузашта доштед. масалан, дар ҷумла буд ки ҳангоме ки мактабхон будам, гитар навохта метавонистам, аммо ҳозир гитар навохта наметавонам, чунки чанд муддат шуд нанавохтам, аз ҳамин сабаб қобилияти навохтани гитарро надорам. фарқияти якум ин аст. биёед фарқияти дуюмро мебинем. фарқияти дуюм эҳтимолият, яъне possibility. ҳангоми суҳбат намудан дар бораи эҳтимолият, чӣ дар замони ҳозира ё чӣ оянда, мо аз куд истифода мебарем. масалан, the bus could be late. The bus could be late. шояд автобус дер ояд. If you don't study, you could fail the exam. If you don't study, you could fail the exam. агар нахонӣ, шояд аз имтиҳон комёб нашавӣ. агар мо дар бораи эҳтимолияти умумӣ, яъне general possibility гап занем, дар ин вақт метавонем аз кен истифода барем. You can catch a cold if you go out in the rain. агар шумо дар ҳавои боронӣ ба берун равед, шояд шамол хӯред. хоб, фарқияти дуюм ин суҳбат намудан дар бораи эҳтимолият. агар мо дар бораи эҳтимолият гап занем, бештари вақт аз куд истифода мебарем. агар дар бораи эҳтимолияти умумӣ, яъне general possibility гап занем, дар ин ҳолат мо аз кен истифода мебарем. фарқияти сеюм ин дар ибораҳои муаддабона, яъне бо муомила суҳбат намудан. якум варианти A, making suggestion, яъне пешниҳод кардан, тавсия додан. дар ин ҳолат мо танҳо аз куд истифода мебарем. We could try that new Italian restaurant tonight. мо метавонем имшаб он тарабхонаи нави италиявиро санҷем. мисоли дигар, You could ask your sister to lend you some money. шумо метавонед аз хоҳаратон бипурсед то ба шумо каме қарз диҳад.
варианти b making request хоҳиш кардан, талаб кардан. дар ин ҳолат мо метавонем ҳам аз can ва ҳам аз could истифода барем. Can you pass me the salt? Could you pass me the salt please? оё метавонед намакро ба ман диҳед? Can I speak with Rahim? Could I speak with Rahim please? метавонам бо Раҳим гап занам? Could бештар дар сӯҳбатҳои расмӣ истифода мешавад. Can-ро бошад дар сӯҳбатҳои ғайрирасмӣ мисли сӯҳбат бо дӯстон, бо оила ва ғайра истифода мебарем. Варианти C making offers яъне пешкаш кардан, пешниҳод кардан. дар ин маврид ҳам мо метавонем ҳам аз can ва ҳам аз could истифода барем. Can I get you something to drink? Could I get you something to drink, sir? метавонам бароятон ягон нӯшокӣ биёрам? Can I help you with that? Could I help you with that, madam? дар ин ҳолат ҳам could бештар равиши муаддабонаро дорост. Варианти D asking for permission иҷозат пурсидан. дар ин ҳолат ҳам мо метавонем аз can ва ҳам аз could истифода барем. Can I borrow your pen? Could I borrow your pen please? оё метавонам ручкаатонро бигирам? Can I take the day off tomorrow? Could I take the day off tomorrow please? оё метавонам пагоҳ рӯзи истироҳатиамро бигирам? дар ин ҳолат низ could бештар равиши муаддабонаро дорост. хуб, орзумандам ки фарқияти байни can ва could-ро аллакай омӯхтед ва чӣ хеле ки дидед бештари вақт мо аз калимаи could ҳамон вақте истифода мебарем ки сӯҳбати мо боз ҳам муаддабона бо муомилатар бошад. хуб, видеои мо инҷо ба охир мерасад. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад ҳатман дар комментария нависед ва агар ба канал обуна нашуда бошед ҳатман обуна шуда ва канали моро ба дӯстонатон ҳатман тавсия диҳед. боқӣ саломат бошед.